салом алайкум дӯстони азиз, имрӯз бо хости худованд якчанд хобҳоро таъбир мекунем. Агар ба шумо мушкил набошад, дар канал обуна шавед. Юқqa вақти шуморо намегирад, просто барои моро мотиватсия додан беҳад хуб мешавад. ҳаммом. Дар хоб дидани ҳаммом бо зан алоқамандӣ дорад. Агар ҳаммом зебову хушбӯй бошад, пас зани нафаре ки чунин хоб дидааст хислатҳои неки инсонӣ дорад. ҳамзамон хоб дидани ҳаммом ба оромиш ва пешгирӣ аз бадиву ҷаҳолат аст. ҳайз. зане ки худро дар ҳолати ҳайз хоб мебинад, гунаҳгор асту корҳояш ҷиғилу бенизом аст. рафту дар хобаш зан оббозӣ кунад, тавбаву тазарруъ мекунаду ташвишҳояш рафт мегарданд. ҳайз дар хоб нишонаи заифии дину имон, рӯзаву намоз аст. зани бефарзанд агар худро дар ҳолати ҳайз хоб бинад, ҳомила ва соҳиби фарзандони зиёде мегардад. ҳаво. ҳавои тоза дар хоб шаҳодат аз саломатии хуб, бурдборӣ ва оромии рӯҳӣ аст. ҳавои абрнок бошад шаҳодат аз бадбахтиву ғам буда, агар осмон пур аз абри сиёҳ бошад, бадбахтӣ ва абри сурх беморӣ аст. ҳавои соф ҳосили бои ғала ва серҳосил гаштани сабзавотро пешгӯӣ мекунад. ҳавз. ҳавзи пур аз об дар хоб нишонаи он аст ки инсон бо дастгирии шахси саховатманде ба қудрату манзалат мерасад. дар ҳавз оббозӣ кардан, аз ғаму ташвиш озод шудан, аз ҳавз об нӯшидан молу мулк ба даст овардан аст. агар нафаре дар оби ҳавз хун бубинад, гирифтори бемориҳои хун мегардад. муҳаббат. ишқу муҳаббат дар хоб санҷишу имтиҳон аст. мард агар дар хобаш ба духтаре ошиқ шавад, ӯро дар зиндагӣ санҷиш интизор аст. чунин муҳаббат нишонаи ғаму андӯҳ аст. зеро ошиқон ҳамеша маҳзуну андӯҳгин мегарданд. дар хоб бо шахси зебо ошиқ шудан шаҳодати он аст ки шахси чунин хобдида бо нафари баобу рӯҳ ва мӯътабар шинос мешавад. муш. муш дар хоб зани гунаҳгору осӣ аст, ки пайваста даст ба дуздӣ мезанад. ҷироси муш ё каламуш аз зарари шахси бадкирдору дӯст ва фиребгар дарак медиҳад. ба хонаи худ даромадани мушро хоб дидан маънои анҷом ёфтани зиндагӣ бо саодат аст. мушҳои зиёди сафеду сиёҳ нишонаи он аст ки шумо шабу рӯзи худро бефоида сипарӣ менамоед. мӯи сафед. ҷавоне ки сари худро сафедшуда хоб мебинад, мақому мартаба ба даст меорад. ҳамзамон чунин хоб ба заифӣ ва нотавонӣ ишора мекунад ва баъзан ҳамчун дарозумрӣ таъбир мегардад.